چراغ ظلم ظالم چراغ ظلم ظالم تا دمی مشهر نمی سوزد. اگر سوزد شب سوزد، شب دیگر نمی سوزد. ظلم پروری، ظلم کردن نسبت یک شخصیت آخرش نمخ شرمندگی است. انا نگاه کن آچقره منم دیدی یاد گیر من خیلی کرده. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансияту хонобод бошед. ҳамин аввора дар инстаграм ба мо партофтиянд. ростӣ ман дидам ин бародар гӯям, ҳамватан гӯям, шармовар аст, бовар кунед. ҳамин зана метавонӣ биёр шаҳрҳои мусофират, наметавонӣ оси гап набиёр. ман медонам ҷангҳои оилавӣ ҳастанд, лек то ин дараҷа нест. То ин дараҷа зулм овардан нисбати зани худ, нисбати духтари як кас, падар модар ба умед духтарашро ба як хеш аст ё як ҳамватан аст, ҳамдиёраш медиҳад ки духтараш хушбахт бошад. зиндагӣ пастӣ баландӣ дорад, ҳама хона зиндагӣ пастӣ баландӣ дорад, лекин то ин дараҷа не зулм овардан. ва он хоҳаре ки шумо дидед нисбати фарзанди худ ҳамихе зулм мебарад, хоҳарҳо ҳам ҳастанд нисбатҳои шаҳварошон, нисбатҳои фарзандошон зулм мекунанд, лекин ҳайвон нисбати фарзандаш ҳамихе зулм намекунад. зан бо як шеъри дигар ҳаст: макри зан ҳазору як реша дорад, мегӯд фалак аз дасти зан андеша дорад. занҳо ҳастанд, занҳои хубу меҳрубонам ҳастанд, лекин онҳо кам ҳастанд. мардҳои зулмпарварам ҳастанд, зулмоварам ҳастанд, лек ҳама ҷо ҳаст, проблема ҳаст. лекин проблеми миллата гирифта дар дигар шаҳрҳо, дар дигар давлатҳо ки мо рафтем, номи тоҷикам онҷо маърифӣ мекунем. номи тоҷик номи мусулмонам, номи миллати тоҷика паст назанед. бародари азиз, хоҳарои азиз, интернет ба менависанд, нависанд ки дар шаҳри Панҷикен ва ҳама нисбати шаҳри Панҷикен гап доранд, ҳар хел суханҳои бад менависанд баъзеҳо. рости гап, Панҷикен бобои рӯдакӣ дорад, алҳамдулилла, бобои лоиқ дорад, лоиқ шералӣ. ҳозир мисол устод Афзалшоҳ Шодиев ҳастанд бародарои мо, мана умед видео, ҳама бародаро тамошо мекунанд, суханҳои нек менависанд. Абдурозиқ номи миллати тоҷика дар тамоми ҷо бо ҳунараш мебардорад, бо меҳрубонияш мебардорад, гарчанд ки хурд аст. бинед чӣ қадар дунё мешиносадаша. мо рости гап бояд ҳамихе корое ба маҳалгарӣ чӣ накунем, якдигарамо маҳалгароӣ накунем. номи тоҷика пешвои муаззими миллати мо, президенти кишвари азизамон Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, пешвои миллат номи тоҷикистона бинед чӣ хел маърифӣ мекунанд, тоҷикистона чӣ хел номашро мебардоранд. баъзе ҳамин шаҳрвандои мо аз беақлӣ, аз кам маърифат доштан, аз кам илм доштан мебиён ба номи тоҷика паст мезананд. варзишгарои мо шаба шаб нагуфта, рӯза рӯз нагуфта чӣ қадар меҳнат мекунанд номи тоҷика бардорем, мебардоранд. ба шаҳри Душанбе бинед чӣ қадар шаҳри Душанбе зебо шуда истодааст. барои ҳавай биёед номи тоҷика ҳаракат кунем, чанд қадаре метавонем бардорем. номи мусулмона аз рафтораш дигар одамо мебинам мусулмон мешанд, дигар миллатҳо. пайғамбарамо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ба рафторашон нишон додагӣ буданд барои бисёр яҳудиё, бисёр бехудоҳо. баъд бисёр одам пайғамбарони рафторашонро дида, баъд дигар одамо исломро қабул карданд. аввалаш номи исломро пас назанем, дуюмаш номи миллати азизамон, номи Тоҷикистони азизамон пас назанем. ва ҳамин хел навороя ман эҳтиромона хоҳиш мекардам ки дар як ҷаҳат буданаш хуб аст. мисол мақомотҳо худохуд бохабар мешаванд ин зулмпарвариҳо нисбати фарзанд, нисбати зан кам мешавад. барои аввал ман эҳтиромона хоҳиш мекардам бисёр бародарое ки одобу услубро нигаҳ дорем, бехудоӣ нашавем. манам хел зулмпарваре ки шуд охираш шармандагӣ мешавад, охираш паси панҷара мешавед. эҳтиромона хоҳиш мекардам якдигарро ҳурмату иззат кунем. ҳамин дунё кирои ҷангу ғурбату кирои ҳамақа гап намекунад. якдигар фаҳмӣ бошад дар зиндагӣ. бародари азиз, сухана дароз намекунем. мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем, бисёр бародарон медонанд.
каме ҳам бошад дар хизмати шумо ҳастем ва бародарои мо дар шаҳри Москва Акои Амон кор доранд. Дар ширкати Азон касое ки бекор ҳастед метавонед номерои Акои Амон дар зери навор мешавад. Ҷои хубаш бепул, питаниаш бепул, маоши хуб дорад. Телефон кунед, аз номи канали Фикри шумо гап занед. Дар шаҳри Екатеринбург кор дорем. Кладка касое ки кладка метавонанд, ҷои хуб бепул, питания бепул, ҳама документация ёрдам мекунем. номерои мо дар зери навор мешавад. авиакасаи канали Фикри шумо аз номи канали Фикри шумо гап занед. билетҳои арзон тахфиф мекунанд. каме ҳам бошад дар хизмати шумо ҳастем. худатонро эҳтиёт кунед бародари азиз. боқӣ дар амони Алло бошед. саломат бошед.